салом бинандагони хабарти ҷиб. шаҳрвандоне ки хориҷӣ ба бораи вайронкунии маъмурии қайд шуданд бояд ба ҷои ихроҷ дар Федератсияи Русия гузошта шаванд. Наталья Конченко, муовини роҳбари Кумитаи назорат ва танзим дар Думаи давлатӣ пешниҳод кард, ки ба қонунгузории муҳоҷират тағйироти дахлдор ворид карда шавад. Ташаббуси он аст, ки ишора мекунад, ки ин тоифаи намояндагони давлатҳои хориҷӣ аз иҷозати иқомати муқавватӣ маҳрум карда намешаванд. Яъне шумо агар қонунро вайрон кардед, болои ин шумо оила доред дар инҷа, бача аз урус, занатон урус бошад дар ҳамин ҷо, шуморо наметавонанд депортатсия карда. агар онҳо дар Федератсияи Русия бо хешовандони наздик шаҳрвандони Федератсияи Русия паноҳгоҳ дошта бошанд, онҳоро депортатсия карда намешаванд. тибқи муқаррароти амалкунанда ҳуқуқ барои иҷозати иқомати муваққатӣ метавонад барои 2 ва ё зиёда эпизоди таъқибот бораи вайронкунии маъмурӣ вобаста ба вайрон кардани тартиботи ҷамъиятии гардиши ғайриқонунӣ, маводи мухаддир ё вайрон кардани қонунгузории муҳоҷират маҳрум карда шавад. Косенко қайд кард, ки ҳангоми маҳрум кардани як шаҳрванди хориҷӣ, яъне шаҳрванди Ӯзбекистон, Тоҷикистон, Қирғизистон аз ҳуқуқи зиндагӣ дар Федератсияи Русия, мақомот на ҳамеша ба назар мегиранд, ки ӯ дар Русия оилае дошта метавонад, ки иборат аз урусҳо ҳастанд. яъне дӯстони азиз, ин ҳам як хабари хуше ки ба мо ҳаст. шумо метавонед хай ҳаракат кунед, ки ягон қоидаи қонунро вайрон накунед, хоҳ зани урус дошта бошед, хоҳ зани тоҷик, хоҳ американец. барои ҳамин дӯстони азиз, шумо қонунро вайрон накунед, як бало кунед, паспорти русиёро гиред, ҳамаш нақл мешавад, ояндатон нағз. дар комментария ҳатман нависетон, лайк монед.